давлати юнону бохтар. ин давлат яъне давлати юнону бохтар давлати ғуломдорӣ буд. ба ҳудудҳои он бохтар, суғд, марғуш ва қисман фарғонаву шош дохил мешуданд. ин давлатро ҳокими бохтар диодот таъсис додааст. дар натиҷаи кашмакашҳо миёни сарлашкарони юнонӣ ниҳоят сарзамини ориёиҳо ба дасти селевк расид. баъди селевк писараш антиох шоҳ шуд. антиох писари апама набераи спитамин буд. ба ӯ худро вориси орионшаҳр ҳисоб мекард. аз тақсимоти нобаробар дар миёни сарлашкарони искандари мақдунӣ ашкияк портро ниҳоят ба даст гирифт. аршак тавонист ки лашкари селевкиёнро ақиб ронад ва портро мустақил кунад. аршак вилояти гургонро низ ба қаламрави худ ҳамроҳ намуд. соли 226 пеш аз милод диодот низ бохтарро мустақил эълон намуд ва маркази ин давлат шаҳри Заринасп Балх буд. баъди марги диодоти як тахтро диодоти ду соҳиб мегардад. вақте ки ӯ ба сари қудрат омад низоъҳои дарборӣ авҷ гирифтанд. кор то ба ҷое расид ки Евтидем диодоти дуро сарнагун намуд ва худ шоҳ гардид. Евтидем дар замони ҳукмронияш тавонист ки шимоли Ҳиндро ба қаламрави худ ҳамроҳ намояд. дар замони ҳукмронии вай шоҳи Селевк Антиохи се ба сарзамини юнону бохтар лашкар кашид ки лашкари ӯ аз 20,000 савора ва 100,000 пиёда иборат буд. шоҳи юнону бохтар танҳо 10,000 савора дошту халос. юнону бохтариён дар назди руди Ҳирот сангар гирифтанд ва дар ниҳоят шикаст хӯрда ба тарафи шаҳри Заринасп омаданд. Антиохи се шаҳри Заринаспро муҳосира намуд. таърихнавис Ҳолиби зикр мекунад ки зимистон шуда буд ва ду тараф миёни ҳам гуфтушунидро оғоз карданд. ниҳоят ин ду давлат миёни ҳам сулҳ мебанданд ва якдигарро ба расмият мешиносанд. Евтидем ба Антиохи се филҳои ҷангии худро мебахшад. пас аз Евтидем писари ӯ Деметрий ба сари қудрат меояд ва давлат дар замони ҳукмронии ӯ рушду нумӯ меёбад. Деметрий бошад ба қисматҳои Ҳиндустон лашкаркашиҳо мекунад. Евкрадит бошад дар давлати ӯ сар мебардорад ва Деметрий бошад ба самти ӯ як қадар лашкар равон мекунад, вале он лашкар шикаст мехӯрад. Евкрадит бошад худро шоҳи бохтар эълон мекунад. дар ниҳоят ин давлат аз тарафи қабилаҳои юҷӣ аз байн бурда мешавад